Шумо бигирен, оз прямой трансляция ӯ метавон чӣ кунем, бигирен, аллай ки монем, хеле видео чӣ мешавад. Паҳн мешавад. Гуфтам, неъмат дар ҷо омада, ина якай неъмат. Акай неъмат дорем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Салому алайкум, бачаҳо, ҳама каса созен. Саид, дӯст нима гардондагай, дӯст нима гардондагай. Агарам нишонам бутам, таваққа нишон метавон яке. Алейк бобоев, салом алейкум, сози, хуби, коро хубай? Алейкум ба салом, шукрона худо, шумо созен, саломатӣ хубай? Ака, омад я бача, кай омад я бача? Як қариб як моҳ шуди. Сай, сай, биги ту магаштага. Бачаҳо бисёри дур омадан, 19 нафар. Ҳама каса хуш омадем, хуш омадем, бачаҳо. Ана ду ҷои кория, шахсое ки метавонанд ошпазӣ карда, самбуса пухта, барои ҳамиё ҷои кор ҳаст дар микрорайон Сходня. Салому алайкум, алайкум вассалом, алайкум вассалом, ҳама каса хуш омадем. Мегӯм, оши як, оши як ба як задеси. Қурутов ай, Қурутов, Қурутов. Як навор гузоштем, гуфтем, ки коргар дар кор ай, ҳамуҷа омадан, Қурутов зестем. Бачаҳо, камкам авход мехӯрем, мебахшен. Ана чӣ дар корай? Ошпаз, ошпаз дар корай. Сози хуби, ака, шукронаи худо, шумо ҳама кадозем. Луби пиёла намешава? Мешава, чи ва ана авхотай. Саломат бошед, хуш омадем, ҳама каса созем. Бачаҳо, паҳн кунем, ҷои корӣ ая барои шахсое ки метавонанд самбуса пухта, ошпазӣ карда. Куҷода ҷои кортон, ака? Дар микрорайон Сходня, дар микрорайон Сходня. Агар душвор набошад, бачаҳое ки, бародарое ки, дӯстое ки дур омадем, лайв гузорем, паҳн шавад, то ки бибинанд, ана бифаҳманд. Мақсад, барои шумо лозим набошад, шояд барои як кас дигар лозим мешавад. Куҷода ҷой? Маълим, таваққа нишон бутед. Маълим, таваққа. Акаям ҷон, ба пеш, саломат бошед, саломат бошед. Ҳозир ки ман бигардонам, бачаҳоро нороҳат накунам, ба ҳамади тавақ нишон тиҳем. Ина тавақ. Худагиро нишон тиҳад. А? Худагиро нишон тиҳ. Ина, бачаҳо, марҳамат, қурутови, қурутови тоҷикида. Салому алейкум, манаём, марҳамат, ака, биё, вақтдо биё, ки фуромӯш кардам, биё, биё, ака. Чойхонаи Вкус Восток дар микрорайон Сходня, улица Кирова, поёни Сбербанк. Ана ошпаз дар корай. Равон кунем бачаҳода, дӯстода, яке ягон каса лозимай, марҳамат кунем. Ман байна, ман дига авход хӯрдам, шумо хӯрдам, ҳар мешавад, анда боз авход фавран. Дӯстое ки дур омаден, агар душвор набошад, лайк ҳамонем, то ки дигарро даним, ана бирава оповещение. Ози, ози. Сразу вот тайла додам. Ҳазор нафар лайк шумонад. Дида ка? Сабе. Ҳазор нафар. Ята мешава. Нафаҳмидам, ака. Лайк шумонад. Тура нишон тон? Не, ҳамҷа дӯсто қатъи ҳамин чойхона гуфтем, инҷа барои дӯсто, барои шиштан бисёр ҷои хуб, барои хӯрокҳои тоҷикӣ хӯрдан. Хоб, ака Амиҷон, соз, салому алейкум, ака Амиҷон, соз. Саломат бошен, хуб, ташаккур. Шумо хубен, саломатӣ хуб? Чанд сума як тавақш примерно? Арзона, иҷа скидка мекуна, арзона бисёр. Бачаҳои хуба, бе ягон ана, бе ягон шайтонӣ, бе ягон воҳима, бе ягон таъриф. Ҳамин мием, кай вақте чой мехӯрем. Мақсад, агар тахмин гуфтесам, 340, 330 сум боша, ҳами 330, 300, мақсад, 20 ам хелио боша, рублоша намегира. Хуласи калом, ҳами 300-ша мегира, дигаша намегира. Ҳами хел мо Суроба пага давондем, вара нагуфт. Мо Суроба тага тага акай набиё, худат марҳамат ки, ака, ё ба худо, ҳами ҷоем. Ана авқоти гармай бо нарасид, бо заказ мекунем. Саломатӣ хуба дига, ака, саломат бошед. Маҳамадқилов, шумо хубен, саломатитон хубай? Хоб, агар душвор набошад, бачаҳо, равон кунем ба дигарро, шояд ягон каса лозим мешавад. Повар дар кораи, хуласи калом, ошпаз ва самбуса мекаги, пирожки ва хеле чебурек, инем хеле чизоро агар ҳам кас богирад, марҳамат кунем, бачаҳо. Кадами қурутова ёд кардам, метавонам ки қурутова нишон шудам. Бо дӯсто дар якҷоягӣ шиштагием. Ростӣ, ана акай Саид мегам, файрод кардем, ако қад шиштагием. Ростӣ, ровош нахай, нишон анату мешава. Хоб, ҳамин чойхонае ки мақсад, тез тез мием. Абака, ман фақат оз, ман фақат нун навиштесам. Ова, ова, ака азиз, як чой меорӣ? ДП дора, серьёзно, Алекс, серьёзно дора, ДП дора, бача, чима надора? Раҳмат, бо ягон вақти дига. Ака Бахтидо, биё, ака Нурдин, биё. Адресо: микрорайон Сходня, улица Кирова. Ака, чима гуфтеси? Бача, азад нест? Навор камера сини шумо нестай, а фақат сини худ май бояд что мақсад бо нагу нишон десай, тараф худ май. Бием, бачаҳо, марҳамат кунед. Ягон кас ҳамин наздики Сходня боша, ина бием. Скидкаш қати ҳозир, ана қурутов скидкаш қати рафтесай. Не. Ака, марҳамат ки, оли вақт бисёр, қурутов ами 5-10 минута тайёр мекунам. Томиён буд мешава, буд намешава, ака, биё, анҷо меоӣ. Ҳа? Суроб депе тайёр кардам, гира. Ака, бигӣ. Алайкум ассалом, алайкум ассалом. Ҳама каса хуш омадед. Ҳаматон хубен, дӯстоё? Барои шахсое ки нав омадан, ана як повар дар корай, як таи дига ой самбуса мепухтаги, пирожки ва чебурек, камтар чизора метонистаги. Ҳамааш шумода иштиёи том, лекин бисмиллоҳ. Иншоалло, гуфтам, бачаҳо таваққошон иншоалло ним шидаги гуфтагианд. Иштиётон тага. Шикорчӣ, хуш омадӣ, хуш омадӣ, саломат бошӣ. Не, ягон касе шикорчӣ, худ повар кор карди нести, наметавонӣ самбуса ва дигар чизоро пухта ё ки ошпазӣ карда, намудои хӯрокро пухта. Дар ҳам чойхона ки ҳозир нишон метавон, ана анамҷа ошпаз дар курай, ошпаз дар курай, якта ошпаз, якта дига самбуса ва Гуфтам ко чебуреки, пирожки ва хеле чизора. Салом. Дар Сходня, микрорайон Сходня, наздики Химки тараф, наздики Зеленоград, Чёрный Гряз, хеле наздикиҳои ҳамин районҳо. Метавона як бор мехӯрам, дига ҳеҷ канам. Метавона як бор мехӯрам, дига ҳеҷ. Метавона як бор мехӯрам. О, дӯсто, агар яке мақсад нияти омадан, шиштан, чой хӯрдан бо ҳамроҳи рафиқо, дӯстҳо бошад, метавонем биен, скидка мешавад, агар бисёрӣ бошен. Агар ки дар ҳамин наздикиҳои Сходни бошен, доставка аним дорам. Али Бобоев нафаҳмидам, метавона як бор бихӯрам, дига ҳеҷ. Марҳамат, биян, ҳами ҳози ина скидка шида, биян бихӯранд, баъд миян, намиан, дига ихтиёршон. Ва агар шумо дар лозим набошад, дӯсто, метавонем ба дигаро равонаш кунем, бигем дигаро да. Ман ғайр аз эфир як навор карда будам, ки ду ҷои корӣ, якта ошпаз, повар дар кор, як кас дига. Ҳамин намудои самбусаву сосискаву чебуреку ҳамин чизора тонистан дар корай. Ай тоҷикоай, ҳаминҷо тоҷикистониҳои худмонайҳо, ака. Касаи наёра. Доставкара Саид ниша мехӯрад. Не, Саид нест, ака, доставчик дига касае. Шумо занг мезанем, дар номро доставка мешавад. Салом алайкум, ба салом, хуш омед, бародаре ки нав омадем. Агар душвор набошад, лайк монед, ба дигарон равон кунед. Ҷои кориай дар микрорайон Сходня. Повар, сразу он повар дар курай, самсапаз, чебурек, сосиски ҳам тариф дора, метонистагӣ. Рақамҳоро дар ковер мондагиам. Ака, би. Он буд ки даромад, ина тарелкаро шустан дод. Дига намеои ҷа. Бачаҳо, камкам мехӯрем, мебахшем. Ана аки бози буд мешавад, бисёр ба маззаи қуртоб мехӯрам, буш мекунам. Беконидан мехӯрад. Ҷои кора, дӯстои навомагӣ, ҷои кор дар микрорайон Сходня, 60 000 ойликаш, ошпаз ва самсапаз бозем. Як ҷиланта вакан накард. Иншолло, ба амри Худо ватан бирем, мешава. Мешава, бо ҳамаш мешава. ҷои кам да ҷои чи тайёр кунам? Одам одам мерави. Вақти шаб шуд, одам. Аре, клиентҳо. Ина дӯсто, инамҷа, инами чойхонай, инамҷа коргар дар кора, ошпаз. Инами навои хӯрокҳо. А? Ту дар дигар ҳолат сепорт мезанӣ. Ба ҳамон ҳолати пештара бармегашту соз. Чанд сумай ойликиш, чанд соат корай? Соати кориша рақамҳое ки дар ковер мондагиам, дар ҳамон рақамҳо занг бизанен, бифаҳмен ва мумкин ҳар хел боша. Барои ҳамон ойликша 60-та гуфтагия, 60-та. Хай, хӯрданаш ҳами дурун мебирояд. Баъд дига маълумотҳои дар корира метавонем ҳамон рақамҳое ки болои ковер дамондагия. Наврӯз Ғаниев, алайкум ассалом, хуш омед, бачаҳо. Рақамҳои болои экран дамондагия, метавонем ки маълумоти бештара аям бигирем. Назар нест. Ака, бас кардӣ? Ягон чиз биёр, ягон. Аҳа. Ассалому алайкум, сози, ака, хубӣ? Алайкум ба салом, хуш омадед. Хуш омадед, шукрона Худо, шумо созен, саломатитон хубай. Шоми ҳаматон ба хайру шодӣ боша. Дар рӯзҳои хунукӣ, сардии зимистон, иншоалло, Худо кунад, ки ҷоотон гарм боша, дилотон нисбати якдигар гарм боша. Ассалому алайкум, созен, хубем? Иншоалло, моҳи шарифи Рамазон муборак шавад ҳамадам. Алайкум ба салом, ташаккури зиёд, ташаккур ба шумо. Аним омад омади моҳи шарифи Рамазон муборак шавад. Дар Чиқрак чӣ гап, муаллим? Чиқрак ҳавоз намедонам чӣ гап. Як вақт ремонти раҳ мерафт, дигар намедонам то куҷоро асфалт карда, накарда. Алҳамдулилла, Россия дар Россияам, бардардон, дар Россия як тахмин наздики як моҳ мешавад, ки дар Россияем. Акаҷон, дар шаҳри Яздан ҳастам, дӯсти Аллоҳ, кор кофтисам, илтимос бошад, биён, акаҷон. Гап нестай, гап нестай. Ҳозирашта ҳамин ҷои корӣ гуфтум, ана повар дар корай ҳамеша, ҳозир ҳамеша медонем дига. Аникраса то стансара электричка сар додем. Бачаҳо, мебахшед, сари авқотаям, камкам авқот мехӯрам. Ана нависондаам гирем, ҷавоб гардан мегирам. Баъд худо нест гуфти. Ҳа? Баъд худо нест гуфти камера. Ам хеле нестам. Фақат ба шом. Хоб, ту рафтӣ, обод шид. Чӣ обод шид, ака? Ай, Некрасовара дар назар дорем ба филм. Ҳа? Худо барори кори ҳаматон тия, Худоҷон, дасти кам нарнем. Чӣ орзуе дорем, Худо ба орзутон расонед, дӯстони Аллоҳ. Саломат бошед. Ҳамчунон ҳамин ниятҳо, ҳамин дуоҳо ба шумо анем. Айда зиёдтар ниятҳои неки мо, дуои неки мо барои шумо. Суҳроб рафт. Суҳроб рафт, не, ҳаминҷа, ака. Ҳаминҷа хӯрдестан, дига хай шарт нест, дига тавақ шуда нишонтон. Хӯрдан иншоалло қуртова, бачаҳо кай ки сарҷамъ мешаванд, қуртову заказ мекунам, бисёр қуртоваи бамаза. Як бор ради интереси бием. Як соат худесамиш. Фойдан кушам ҷахм дар уза. Чун гуҷаму. Ҳазор раҳмат, дӯсти Аллоҳ, саломат бошед, саломат бошед. Худо нигаҳбон. Ҳа? Аделиса? Не, роиш мекунӣ, мешава худашон. Не, не, ушам. Ака, ягон видеои нав напартояд. Видеои нав айчиқрак ана мешава, иншоалло, ба амри Худо мешава ҳамаш. Фақат ба вақти соаташ каяки тонистем. Рози Тоҷикистон да дар Москваи мухчиқи айчиқрак навор кунем. Чиқрак даним айчои дара гуфтам, гуфтан наврӯзиё сар шудай. Ана бизову гӯштинову ҳамино. Группа да бардиш? На суров? Группа да барди? Чира? Эфира? Як писари айб дорам, на моҳ ба кор наёфтестам. Дар шаҳри Яздан ягон кор мешуд, мегуфтем ба дӯсти Аллоҳ. Як писари маъюб дорам, 9 моҳ ба кор. Шумо ана апаин, акаин? Язнат хӯрди се. Чиқрак ба пеш. Бале, бале, чиқрак. Ҳамаи шаҳр, ноҳияи Тоҷикистон, вилоятош, ҳамаш умуман дар кул Тоҷикистон ба пеш. Бача ҳастам, бародар. Гап нест, акаҷон, ҳозираш дар ҳамин қабат ина пешниҳод чанд бор бародарода пешниҳод кардем, ки ина ҷои корӣ шид, бо овоз мекунем, инҷа навор мекунем, мепартоем. Шумо видеоро метавонед, ки ба дигаро, дӯстое ки ҳастанд, метавонем паҳн кунем. Ана ё ки ягон каса мумкин ки лозим мешавад, метавона ҳастанд хеле масалан як кас ки надорад, ҷои кор пайдо намешавад, намеёвад, дарак намеёвад, ба ҳамин восита мақсад мо метавонем ки дӯстову бародаро масъалаи регистратсияҳои хеле мекардам ҳастанд. Али Москва омада мега. Кадом Али, ака, нафаҳмидум. Али Москва омад мега. Али гуфтесо хапа. Али омад. Камкам гуфтам бошад. Майли, шама дарамон бошам, дӯсти Алло. Камкам бошад гуфтам. Ман тура гуфтум, ки вақти эфир мекунӣ, бисёри тамошо мекунад, шармуда накун. Гаранги тами дадӣ. Дӯсто, шӯхӣ мекунем, ҳамсимай. Ана ҳамсимай тари шӯхӣ мекунем. Мулло, бекорӣ чӣ бало? Э, хуш омадӣ, муллоҷон, равон кам, эфира равон ку, бачаҳода тамошо куна, як қуртобхона да қуртоб зесем, хай бучид. Холиша нишонат битам. Яке Галом худаш ку. Қуртоб. Қуртоб. Ангур, немҷа бачаҳо қати сарҷамин. Як чойхона да ҳозирашта коргар лозимай. Заодно ҳамро гуфтем, ки бифаҳмонем, бигем. Блога духуд намехарӣ? Ҳа? Духуд паста намехарӣ? Коме чизе мехӯра, бага? Скидка қати метана. Чӣ биёрам, ака? Оҷиз гап. Ака? Ака суру? Я пор гап гем. Ис намегарда бага? Ис намегарда бага? Чӣ биёрам, ака? Ман тараф фарруд кам ҳаким биро ку. Субғарат ҳо мегӯӣ. Ту бира ҳам чизе биги меорад, биги биё. Ҳамара хеле хидат кай. Ӯ Саида худат бугу, туи рафтӣ чӣ хӯрдӣ раҳ да бугу. Саид ака Нур. Саид ака Нурдин мега, туи да рафтӣ чӣ хӯрдӣ? Ком туя мега. Ака ком туя мегӯ. Саид худат бугу, туи рафтӣ чӣ хӯрдӣ раҳ да бугу. Ранда чанд сум? Бисторанда чанд сум? Программа 152 саат, 3 саат. Без программа 500 то 1,5 надо. Арал, арал туи да рафтан баса. Шата хӯрдага вақти мохи. Не, омадем палак зидро, каду дро зидро. Каду дизда, ба да палак ба ҷои табиз харбуз бидурам дизда, каду дизда. Ду рӯз иш намехӯрем. Бачаҳое ки нав омадем, хуш омадем. Ана агар намедонем гап дар бораи чӣ мерава, дар Сходня, яъне ки ошпаз дар корай, самусапаз дар корай. Агар боша ҳамин хел ҳунармандо, равонш кунем. Рақамҳои болои ковер дар экран мондагиам. Ҳамда занг мезанам, маълумоти бештара мегирам. Он гапо ман дар қалби задам туро. Хай худо мегараш қалб, худо мерасонад. Не, мон буда пешти қалб. Саид, брат, чизе мехӯри, биги биё. Ман Дилам. Галаго фуртов. Сер нохӯрд. Барзагон мехӯрӣ. Не диге, бисёр да хӯрдаем чиқа не. Худо. Бебахшид, мерза. Ага, рӯзи вазмина. Рӯзи вазмина. Ду деко буд. Хуб борум ко. Ам поёнда ко. Зелен хуб. Наворо бузан мо дар ҷои кол хуб. Баъзе ҳамҷа телефон дан накард, феса ки Навора қадам мо дар ҷои кол хуб. Ҳай гуфти кор аст. Кол хӯрин шава. Ма дар чӣ будам душав дар. Заман ғалтидам. Алейкум ассалом, салом бачаҳо сиси. Хуш омадед, хуш омадед. Бачаҳо, як маротиба дига мегӯм, баъд таваккалтон ба Худо. Дар Сходня, микрорайон Сходня, наздики Химкиси, наздики Зеленоград ягон шахсое боша, ки битонанд поварӣ карда, ошпазӣ карда, марҳамат, қабул мекунанд. Ҳамиҷа рақамҳое, ки дар болои экран мондагиай, занг бизанем, маълумоти бештар бигирем. Ин ҳамиҷара нишон метавонам, ин ҳамиҷа. 17 000 ҳама. Нами Саида, намиҷа масъалаи дангудавш қати. Салому алейкум аз Чиқрак Сити. Хоб, хайр, Худо нигаҳбонатон. Мо чойхӯримона давом метиҳем, агар монда боша, намонда боша, Худо нигаҳбонтон. Лайкро бизанем. Чира? Ана бур. 38. 38. Ба ком кунем. Дар к када охи. Механда, ма 2 сол пеш гуфтам гапа.